28 апрел асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Данғара ба кооперативи тиҷоратии Раҳмонҷон ташриф оварда, маҷмӯаи парвариши чорвои хушзодро ба истифода доданд. Кооперативи тиҷоратии Раҳмонҷон соли 2002 дар деҳоти Корези ноҳия дар масоҳати зиёда аз 3749 гектар таъсис дода шуда, айни замон дар хуҷагӣ 1143 сар чорвои калони шохдор, аз ҷумла 80 сар зоти сементал, 90 сар зоти шведӣ, 110 сар сиёҳалои тоҷикӣ ва 863 сар чорвои маҳаллӣ парвариш меёбад. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба фаъолияти хоҷагӣ дар самти васеъ намудани имкониятҳои истеҳсолӣ ва таъмини талаботи бозори истеъмолӣ бо маводи ғизоӣ баҳои баланд дода, меҳнаткашонро барои истифодаи ҳарчи бештари имкониятҳои табиӣ ҳидоят намуданд. чорвои ширдеҳ дар хоҷагии мазкур 450 сарро ташкил менамояд ва зиёд намудани саршумори он яке аз ҳадафҳои асосии роҳбарияти хоҷагӣ ба шумор меравад. бо ин мақсад имсол дар хоҷагӣ 360 сар насл гирифта шуд, ки назар ба солҳои гузашта зиёд мебошад. хоҷагӣ дорои бинои маъмурӣ, 8 оғилхона барои нигоҳдории чорво, 4 чоҳ бо ғунҷоиши 900 метри мукааб барои захира кардани хӯроки ширадор, 26 амбори захираи хӯроки дурушти чорво ва ғалладонагиҳо мебошад. меҳнаткашони хоҷагӣ дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ҷиҳати таъмини амнияти озуқаворӣ сармашқи фаъолияти хеш қарор дода, пайваста дар самти афзун гардониндани истеҳсоли гӯшту шир нишондиҳандаҳои истеҳсолиро баланд мебардоранд. ҳамин аст ки имрӯз кооперативи тиҷоратии Раҳмонҷон дар таъмини бозорҳои ноҳияи Данғара ва дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат нақши назаррас дорад. бо мавриди истифода қарор додани маҷмӯаи парвариши чорвои хушзод дар хоҷагӣ, зиёда аз 40 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷойи кори доимӣ ва маоши хуб таъмин гардиданд. айни замон кооперативи тиҷоратии Раҳмонҷон дар соҳаи кишовардӣ, соҳаи ғаллакорӣ, пахта, чорвои калони шохдормайда, парранда, моҳи парварӣ, замбур парварӣ, ҳамаи самтҳо амал карда истодааст. мардум бо ҷойи кор таъмин аст. барои мардуме ки кор мекунад дар истеҳсоли хоҷагии қишлоқ ягон монеагӣ нест. ба сарвари давлат молу маҳсулоти истеҳсолии хоҷагии мазкур аз ҷумла маҳсулоти ширӣ, ҷурғот, кефир, сметана, қаймоқ, навъҳои гуногуни ғалладонагиҳо ва ғайра муаррифӣ карда шуд. дар маҷмӯаи парвариши чорвои хушзод ва истеҳсоли шири кооперативи тиҷоратии Раҳмонҷон 4 намуд зоти гуногуни чорво аз ҷумла сементалӣ, сиёҳало, шведӣ ва зотҳои омехтаи маҳаллӣ парвариш карда мешаванд. ҳамаи зотҳои чорвои калонӣ ба маҷмӯа ворид гардида ба шароит ва иқлими ҷумҳурӣ мутобиқ буда, маҳсулнокиашон хеле зиёд мебошад ва дар як шабонарӯз ба ҳисоби миёна 1.5 килограмм вазн мегиранд. аз ҳисоби як сар чорвои ширдеҳ дар хоҷагӣ дар як рӯз ба ҳисоби миёна аз 15 то 20 литр шир истеҳсол карда мешавад, ки дар маҷмӯъ 3000 литрро ташкил медиҳад. дар маҷмӯаи мазкур бо ворид шудани дастгоҳҳои ҳозиразамон аз кишварҳои пешрафтаи дунё аз ҷумла ҷумҳурии Туркия, дӯшидани чорво ба таври худкор ба роҳ монда шудааст. ҳангоми истеҳсоли шир аз тарафи мутахассисон ва дигар кормандон қоидаҳои санитарӣ гигиенӣ қатъиян риоя гардида, дастгоҳҳои воридшуда дар як вақт барои дӯшидани 20 сар чорво пешбинӣ гардидааст. дар асоси шартномаи тарафайн шири истеҳсолшуда саривақт ба корхонаҳои коркард дастрас карда мешавад. аз тарафи роҳбарияти хоҷагӣ ба сарвари давлат маълумот дода шуд, ки оянда баҳри амалӣ гардидани яке аз ҳадафҳои стратегии давлату ҳукумати мамлакат, саноатикунонӣ бо суръати кишвар ва ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар назди маҷмӯа коргоҳи коркарди шир ва истеҳсоли маҳсулоти он ба роҳ монда мешавад. ин тадбир дар баробари таъмини талаботи бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти ниёзи аввал ҳамзамон барои бо ҷойи кори доимӣ фаро гирифтани сокинони маҳаллӣ мусоидат менамояд. сарвари давлат аснои шиносоӣ бо фаъолияти чорвопарварон барои афзун намудани саршумори ҳамин гуна чорвои сермаҳсул бо истифода аз захираву имконияти мавҷуда ва дар ин замина таъмини аҳолӣ бо гӯшту шири хушсифати аз лиҳози экологӣ тозаи ватанӣ дастуру маслиҳатҳои муфид доданд. ҳоло нигоҳубини чорво дар маҷмӯа тариқи техникаву таҷҳизоти муосир ба роҳ монда шудааст. баҳри муайян намудани самараи парвариш бошад, ҳар моҳ вазнкашии чорво тавассути дастгоҳҳои рақамӣ ба роҳ монда мешавад. дар асоси шартномаи ҳамкорӣ бо ширкатҳои аврупоӣ усули нигоҳубини чорво тибқи меъёрҳои ветеринарию беҳдоштии зоти модарии чорво
амалӣ гардида, ин раванд ба таври онлайн таҳти назорати доимӣ қарор дорад. тибқи тавсияи олимони соҳа, оби зеризаминӣ ба саломатии чорво хеле муфид мебошад. аз ин хотир ба маҷмуа аз чуқурии 80 метр тавассути қубурҳои пластикӣ об бароварда шуда, бо истифода аз таҷрибаи пешрафтаи ҷаҳонӣ дар ҳар як оғилхона ҷӯмакҳои об бо назардошти ҳаҷми зарурӣ ва таъминоти саривақтии чорво бо он васлу насб шудааст. ҳамчунин дар маҷмуаи парвариши чорвои хушзод ва истеҳсоли шири кооперативи тиҷоратии раҳмонҷон ба хотири назорати доимӣ 24 камера насб карда шудааст. роҳбарияти кооперативи тиҷоратии раҳмонҷон барои пешрафти кор беш аз 10 техникаву таҷҳизоти муосири соҳавиро аз давлатҳои аврупо ворид намуданд, ки барои кишту кори саривақтӣ ва ҷамъоварии ҳосил, инчунин таъмини чорво бо хӯрок дар муҳлати муайян гардида мувофиқ мебошад. мо ҳамин техникаҳоро ҳар кадомаша дар мавсими даркорӣ ба кишту кор истифода мебарем. бо саҳми роҳбарияти ҳамин хоҷагӣ фермаи ширии молӣ аз нав сохтем. дар баробари ин маҷмуаи парвариши чорвои хушзод ва истеҳсоли шир дорои коргоҳи истеҳсоли хӯроки омехта буда, иқтидори он дар як соат 1 тонна мебошад. чорвои воридшуда аз 6 моҳ то 1 сол дар маҷмуа парвариш карда шуда, пас аз расидан ба вазни муайян ба забххона таҳвил дода мешавад. забххона дар дохили маҷмуа дар майдони зиёда аз 0,5 гектар замин бунёд карда шудааст. иншооти мазкур пурра ба талаботи ветеринарию беҳдоштӣ ҷавобгӯ буда, дорои шароити мусоид барои забҳи аз 10 то 15 сад чорво дар як вақт мебошад. пас аз забҳ маҳсулоти гӯштӣ дар озмоишгоҳ санҷида шуда, сипас ба марказҳои савдо дастрас карда мешавад. дар коргоҳи забҳи чорвои маҷмуаи чорводорӣ мутахассисони маҳаллӣ ба кор ҷалб гардида бо маоши хуб таъмин мебошанд. фақат кор кардан дар кор коркунони кооперативи тиҷоратӣ мо тасмим гирифтем ки ҳамон аз як лимон сар барода бояд меҳнат кунем, мардум хушҳол бошад. парвариши чорвои майда самти дигари кооперативи тиҷоратии раҳмонҷон ба шумор рафта, бо ин мақсад ҳоло 6000 сар гӯсфанд, аз ҷумла мешҳо 4000 ва барра 3680 сарро ташкил менамояд. шумораи бузҳо бошад 1186 сарро ташкил дода, то ин ҷониб 500 сар насл гирифта шудааст. ҳамзамон дар хоҷагӣ 60 сар асп парвариш меёбад. барои таъмини аҳолӣ бо маҳсулоти парҳезӣ зиёда аз 7500 сар мурғ, 1000 сар бедона ва 1000 сар капк парвариш карда мешавад. аз ин танҳо дар як рӯз қариб 8000 дона тухм истеҳсол мегардад. бо мақсади рушди соҳаи моҳипарварӣ дар заминҳои хоҷагӣ 4 ҳавзи парвариши моҳӣ ташкил карда шудааст, ки дар таъмини аҳолӣ бо чунин маҳсулот мусоидат менамояд. сардхонае ки дар дохили хоҷагӣ мавҷуд аст, ғунҷоишаш 40 тонна маҳсулот буда, ба талаботи қоидаҳои санитарию гигиенӣ ҷавобгӯ мебошад. бо мақсади ноил гардидан ба таъмини амнияти озуқавории мамлакат, роҳбарияти хоҷагӣ тасмим гирифтааст ки боз як маҷмуаи парвариши чорвои хушзод ва истеҳсоли ширро дар масоҳати 5 гектар замин сохта мавриди истифода қарор диҳад. маҷмуаи мазкур барои нигоҳубини 300 сар чорвои калони шохдори зоти гӯштию ширӣ пешбинӣ шудааст. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иқдоми пешгирифтаи роҳбарияти хоҷагиро ҷиҳати таъмини аҳолии ноҳия бо гӯшту шир муҳим арзёбӣ намуда, таъкид доштанд, ки ин амал метавонад дар самти фаровонии бозори истеъмолӣ мусоидат намояд. боғдорӣ ва зироаткорӣ низ дар мадди назари роҳбарият ва дигар кормандони хоҷагӣ дур нест. аз шумораи умумии заминҳои кооперативи тиҷоратии раҳмонҷон 281 гектар обӣ, 161 гектар лалмӣ, 41 гектар боғ, 2817 гектар чарогоҳ, 181 гектар алафзор ва 512 гектарро дигар заминҳо ташкил менамояд. аҳли заҳмат ба парвариши навъҳои гуногуни зироати кишоварзӣ машғул ҳастанд. хоҷагӣ мо аслан хоҷагӣ чорвопарварӣ мебошад. чорвои шохдори калон барои шир дорем. мо барои зимистон ва ҳол додани нахла кардани хӯроки чорвои зимистона аз заминҳои худмон нӯшқа кордагием. аз ҳар як гектари он то 4 дарават аз ҳамин заминҳо дарави нӯшқа мегирем. бо истифода аз маслиҳати мутахассисон ва риояи меъёрҳои агротехникӣ, коргарони хоҷагӣ ҳамасола ҳосили хуб ба даст оварда, дар таъмини бозорҳои мамлакат бо маҳсулоти хушсифат нақши худро мегузоранд. имсол дар хоҷагӣ дар майдони 882 гектар кишти зироат гузаронида шудааст, ки аз он 580 гектар гандум, 75 гектар ҷав, 15 гектар масъар, 12 гектар солӣ, 100 гектар ёнучқа ва 100 гектар
пахтаро ташкил медиҳад. дар доираи корҳои ободонӣ ва созандагӣ дар дохил ва атрофи кооперативи тиҷоратии раҳмонҷон беш аз 2100 бех ниҳоли сояафкану мевадиҳанда ва зиёда аз 10 000 гулҳои ҳархелаи ороишӣ шинонида шудааст, ки ба ҳусни ин мавзеъ зебогии дучанд зам намудааст. тамоми роҳравҳои маҷмӯа асфалтпӯш ва чароғон карда шудааст, ки барои фаъолият ва ҳаракати бемамонияти кормандон мусоидат менамояд.